Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, худованд нигоҳбонода бошад. Дӯстони азиз, имрӯз 12 марти соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 126 сомонӣ мебошад. Ва дӯстон гуфтан омад ки имрӯз 12 март рӯзи зодрӯзи ман мебошад. Рӯзи мавлуди ман, зодрӯзам муборак бошад. дӯстони азиз, имрӯза навор хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон равон кардагиам бари шумо пешкаш мекунем ва касоне ки ягон чиз барои реклама кардن ёки фурӯхтан дошта бошед, умуман мошин, хона, замин, ягон техника, аппарат, ягон маҳсулот дошта бошед, дар ватсайи мо суратҳоша қатъи маълумотҳои пуррааш равон кунед дӯстон, иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. ба хотири меҳнатҳои мо, ба хотири имрӯз зодрӯзи мо, якта комментари беҳтарин, якта лайкро ба хотири пешравии мо дӯстон бумонед ки шитоби ин ҳамчун тӯҳфа барои ман мешавад. тӯҳфаҳои ҳаматона қабул мекунам, комментҳои беҳтарина интизор ҳастам. дӯстони азиз, ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, ҳама каса хуб ҳастед? Мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳоти Чимтепа ва маҳаллаи Қаҳрамон. хона хулоса дуошуна ҳастед дӯстони азиз. маҳаллаи Қаҳрамон гуфтем, 8 дархона ва 1 то подвал дорад. хона дар 5 сотиқ замин сохта шудааст дӯстони азиз. хона ремонтҳои беҳтарин. касоне ки хонахар бошед, ина марҳамат хонара бо диққат тамошо кунед. нархи хонара 1 миллион 800 ҳазор сомониш мегаҳад. касоне ки дӯстони азиз аз ноҳияи Фирдавсӣ, аз тарафҳои яъне ки маҳаллаи Қаҳрамон хонахар бошед, хонара бо диққат тамошо кунед. рақамҳои ватсаби соҳибхона 901 109 445 хати метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи навбатиямон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Чоряккорон ва деҳаи Маърифат мебошад. хона айни ҳол коробка аст, бо хишти яъне ки бо лои бардоштагӣ дӯстони азиз. деволош лои ҳастанд. 5 дархона мебошад, дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. гирду атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, обу свет гуфтагие ки дорад. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд, техпаспорт дорад. нарша 350 ҳазор сомониш мегаҳад. боз муомилаи хуб дорад гуфтагие. марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед. ва дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ҳисор заминхар бошед, ина марҳамат якто замини арзон аст, сорошна фурӯшӣ. замини фурӯшӣ аст, гуфтагие ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, наздикии қалъаи Ҳисор, маҳаллаи Уртабӯз. 7 сотиқ замин фурӯхта мешавад. гирду атрофи замин полни забор кардагӣ маҳкамай гуфтагие. нархша 135 ҳазор сомониш мегаҳад. боз аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом аст. иншоалло ки арзон мекунад гуфтагие. рақамҳои соҳиби замин 936 36 02 54 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошинбозор, деҳаи ҳаёти нав гуфтагие. хулоса 2 сотиқ заминай, 4 дархона, хона коробка аст, калидор, подвал, деволош бо хишти пухта бардоштагӣ аст. ремонт гуфтем ки коробка, обу свет ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, ҳоҷатхона, баня берундай. 4 тарафи хона маҳкам, ҷои дарвоза холӣ ҳаст, яъне ки часпондагӣ нест. нархи хонара 320 ҳазор сомониш мегаҳад. дар наздикиаш мактаб, больница, магазин, бозори мошин дар пешаш ҳастай. марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ина марҳамат дар ватсайи мо суратҳоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пуррааш
дар WhatsApp равон кунед. дар наврои оянда реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. рақамҳои WhatsApp 911 32 43 ва 44. марҳамат дӯстон, ҳаматонро интизор ҳастам. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи ҷавонӣ. хулоса гуфтагия дӯстони азиз ки 4 хонара фундаментиш рехтагии тайёрай ва 5 сотиқ заминаи масоҳати заминаш. ду тайдигар хонаи временка дорад, хонаи барак бигем, яъне ки мефаҳманд одамо. ду хонаи барак, дар хонаҳои барак даромада зиндагӣ карда мешавад. техпаспорт дорад, ҳамаи документош қоидавӣ ҳастанд. обу свет мушкилӣ нест. постоянӣ ҳастай гуфтагиай нарша 260 000 сомониш мега. гирду атрофи хона маҳкам дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона +7 қади охираш 96 65 қади метавонед муроҷиат кунед. WhatsApp дорад, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед дӯстон. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, яъне ки гуфтагия ки роҳи нав, дар тарафҳои роҳи нав мебошад. хона ду ошона ҳастай, 5 дар хона 1.5 сотиқ заминда ҷойгир шудааст. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. обу свет мушкилӣ нест. нарша 800 000 сомониш мега ва ба наздикии хона, яъне ки дар наздикии хона гуфтагия ки мактабу магазину больница ҳастай. хулоса гуфтагия дӯстон ки дар якум этаж 2 дар хона кухни бания ҳастай. дар дуюм этаж 3 дар хонаи дигар ҳастай. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 802 77 52 52 қади метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабузда қарор дорад. хулоса 3 дар хона ҳастай, дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирдаш маҳкам 8 сотиқ замин гуфтем, обу свет дорад. нарша 280 000 сомониш мега. 3 дар хона 8 сотиқ замин барои шарту шароити зиндагӣ кардан ҷои беҳтарин, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. 280 000 сомониш мега дӯстон, иншоалло ки боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 936 36 02 54 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ана акнун ин эълонша бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қаратол гуфтагиай. 3 дар хона бо верандаш ҳастай, 6 сотиқ заминаи масоҳати хона. хулоса обу свет ҳастай, нарша 200 000 сомониш мега ва гуфтагия ки оғули 10 метра 10 ба 10 дорад. нарша гуфтем 200 000 сомониш мега. гирду атрофаш маҳкам, фақат медрои зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. марҳамат, дар рақамҳоро экранда 873 03 03 52 қади WhatsApp дорад дӯстон. тариқи WhatsApp муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе метавонед салом расонед. ва дӯстони азиз, ноҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ. хона аз 2 ҳуҷра иборат буда, бания, ҳоҷатхона, кухни дар дохилаш гуфтагиай. хона ба тамоми 44 қади фурӯхта мешавад. боз як тои дигар оғили 15 метраи дигар дорад. дар ҳавлӣ низ ҳоҷатхона ва бания дорад. хулоса дӯстон, дар хона дар 5 сотиқ замин сохта шудааст. нарша 280 000 сомониш мега. гуфтагиай соҳибхона ки ба ҳама чизу 48 қади фурӯхта мешавад. сорошна. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 984 20 40 40 қади ба ҳамин рақамҳо метавонед занг бизанед.
ва дӯстони азиз, 10 июли мо квартираи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, гуфтагиаки яъне ки маҳаллаи Султони Кабир. Духонага дар якум этаж, масоҳати хона 43 квадратни метрай. Нархша срочно фурӯшияй 440 000 сомонӣ. Рақамҳо барои тамос баромадан 979 99 99 11. خلاصه دوستان عزیز، خانه برای زندگی کردن جای بهترین، شرایط خوب داره، میتونید در تماس باشید. و دوستان عزیز، میگذاریم با 11 ایلون امروز خانه فروشی است، یعنی که کوارتیرای فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه، ناحیه فردوسی. سرشوی راه گلبوتا یک خانه گفتگی دو خانه کردگی هستم. کردگیشیم ремонти нав 38 квадратни метрай бо чизу чорааш қади фурӯхта мешавад. доми 3 этажа. ин квартира қарор дорад дар якум этаж. срочно фурӯхта мешавад, дигар арзон намешавад. беҳуда занг назанед, гуфтагии соҳиби ҳамин хона. нархша 335 000 сомониш мега. гуфтем 38 квадратни метр як хонага дӯстон, хадаш ду хонага кардагиай. рақамҳо барои тамос 901 40 25 80 хаде метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба охир азид. ҳазор раҳмат кардам барои лайк кардан, барои подписатсия карданатон. зиндаву сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонатон бошад.